ҷашни зодрӯзи шумо, дар зиндагӣ хубу хуштарин рӯзи шумо. Дӯстони шумо ҷамъ шуда дар паҳлӯятон, шоданд аз он ки рӯзи фирӯзи шумо. Дӯстони шумо ҷамъ шуда дар паҳлӯятон, шоданд аз он ки рӯзи фирӯзи шумо. Шоданд аз он ки рӯзи фирӯзи шумо. Зодрӯз бароятон муборак, муборак, шодии ҳама ҷаҳон муборак, муборак. Олам ҳама дар назар чӣ зебост, чӣ зебост. Ин рӯзи накӯятон муборак, муборак. Ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон. Ҳеҷ талхӣ нест бар дил талхтар аз фироқи дӯстони пурҳунар. Ассалому алайкум, бинандаҳои азиз. Пай бурдед аз тинҷӣ, аз осоиштагӣ. Соат 12 шаб аст. Имрӯз ҷамоаи мо дар вокзал барои табрик кардани боғбон. Боғбон гем аз видеороликҳои мо шумо мешиносед. Имрӯз ин дӯстон, ин ҷӯраҳо анъана дар мобайни дӯстони ҳамдигар як анъана доранд, ки дар 12 шаб аз ҳама пеш ҷашни зодрӯз ки табрик мегӯянд. Ҳозир мо барои табрик кардани Шавкат ака омадем. Аз номи дӯстонашон, аз номи Фаридун ака, Достон ака, Акобир ака, Ихтиёр ака, Аъзам ака, аз роҳи дур аз номи Фазлиддин ака табрик мегӯем ва албатта аз он хоби ширин бедор мекунем ва ин лаҳзаи хурсандиро ҳамроҳи шумоям ба ҳам мебинем. Бо мо бошед, мо сар кардем, рафтем. Шавкат ака, ассалому алайкум. Зодрӯз муборак. Рӯзи таваллудро муборакбод мегӯем. Имрӯз зивояша хай сал пас кунем. Имрӯз зодрӯзатон будааст. Аз номи ана ҳамин бародаронатон, аз номи акаҳо шумо табрик мегӯем. Ҳамеша монанд имрӯз хушу хушбахт бошед. Гуфтанд ки телефон кардам, гуфтанд имрӯз ана ҳамон деҳқонбачаном боғбонбача зодрӯз доранд. Хурсанд шудам ки албатта дар рӯзи хурсандиашон мо ҳамроҳ мешавем. Ва гуфтанд ки ҳеҷ вақт корош қафо нашавад ва шабу рӯз меҳнати ҳалол мекунад. Ҳамеша фақат мехоҳад ки ҳалол меҳнат карда фарзандонаша, оилаша нигаҳбонӣ кунад ва албатта корош муваффақият ҳеҷ вақт пешпойпо накунад. Ва барои имрӯз хостем имрӯз зодрӯзатон каме варақ задам аз интернет, аз саҳифаҳо, аз китобҳо хофтам, як ривоят хонда мондам. Мегӯянд ки рӯзи қиёмат ду дӯст дар як ҷо рӯпарӯ мешаваду дуяш ҳам ғамгин. Якташ аз дигараш мепурсад ки чаро ғамгинӣ? Баъд мегӯяд ки ба ман якта савоб намерасад ки дохили ҷаннат шавам. Дуюмаш мегӯяд ки ман ба якта савоб аст, медонам ки бо ин савоб ман дохили ҷаннат шуда наметавонам. Ин савоби маро ту гиру, ту бояд дохили ҷаннат шавӣ. Ва Худованди Карим ана ҳамон дӯстона ба наздаш таклиф мекунад, мегӯяд чаро ту савобатро ба ин додӣ? Баъд аз он ана ҳамон дӯсте ки як савобаш буд ба дӯсташ дод, мегӯяд ки ман медонистам ки бо ин савоб дохили ҷаннат шуда наметавонам, лекин ана ҳамин дӯсти ман, ҷӯраи ҷонии ман хостам дохили ҷаннат шавад. Баъд Худованди Карим мегӯяд ман аз ту ҳам дида аз ҳама бандаҳо меҳрабонтаринам, меҳрабонтарин зотам. Ман аз шумо ҳам меҳрабонтарам. Ҳар дуя даро дохили ҷаннат, ҷаннат аз они шумоён. Ҳар вақте ки мо дар табрики ана ҳамин ҳамаи онҳо меҳмон шудем дар хонадонҳояшон, як сухани неки Шавкат ака дар қалби ман мондагӣ буд ки Худо хоҳад дар ҷаннат ҳам аламхен китф ба китф, елка ба елка истода дар омадан насиб кунад гуфтаги вақташон ба бисёр хурсанд шудам, пур аз эҳсосот буд. Шавкат ака, ана ҳамин ҳамаи шумоён дӯстигариятон канда набошад, ҳамеша монанд имрӯз хушу хушбахт бошед. Аз номи Фаридун ака, Достон ака, Кобир ака, Ихтиёр ака, Аъзам ака, аз мусофират аз номи Фазлиддин ака шуморо табрик мегӯем. Дар ин хусус шоир фармудааст, ки ман тарки ишқу бодаву соғар намекунам. Ман тарки ишқу бодаву соғар намекунам. 100 бор тавба кардам, дигар намекунам. Боғи биҳишт, яъне боғи ҷаннату сояи тӯбиву қасри ҳур ба хоки кӯи дӯст баробар намекунам. Эй дӯст, эй дӯст, эй дӯст, ҷабри ту аз он кашам, ки рӯи ту накӯст. Мардум гӯянд биҳишт хуб аст ё дӯст. Эй бехабарон, он биҳишт, он ҷаннат бо дӯст накӯст. Зодрӯзатон муборак, рӯзи таваллуд муборак. Якта қарсаки баланд шавад, майлаш ҳама раҳмат, саломат бошед. Ва албатта дар ин ҷо анъана аст, якҷоя шириниро мебурем. Якта писаратон илтимос мекардем, якта корт буроранд барои дадаҷон, барои ҷарои ҳамаҷонҳо. Якҷоя шириниро мебурем. Марҳамат. Сегодня кайф и танцы без границ. Якта самаша фикр кунем, шавкат ака. Тез фақат. Муборак бошад. Раҳмат, раҳмат, табрик. Сахт ман намедонам, хона. Дастата дошта кунам? Дастам. Микром панҷта мост. Торетон ҳам мотон. Не бурда сөйбаса да. Ман мебарам ки. Не, ҳозир просто ман биё, ман даста дорам. Торт найбуридем ку qo'ydaksu. Yoshkin hozir setda aka. Tabrik кунем ҳам бошад. Бо мо сет. Дигар хелда. Ин дигар хел. Шуд, торта пичада мегирем. Ҳатто хушрука табрик кунем ҳамамо. Нахӯрдем. Ино ҳам меседай. Ихти табрик хуб болса. Ҷон, табрик. Mana seni. Mana. Gel, gel, gel. Дадеш ба таяқ. Камера кисас. Камера мо интернет мо бро. Молодец, хай. Шавкат ҷон, табрик. Мо рафтем. Худо хоҳад. Табрик. Раҳмат, раҳмат ҷара. Шуд, бошад, расм гирем. Инак, бинандаҳои азиз, монанди анъана, ки дар ин дӯстон аст, дар ин рафиқон аст, низ имрӯз навбати Шавкадака ҳам омад. Албатта табрик кардем, хурсанд кардем, шод кардем. Бигзор анам хел дӯстигарӣ то ахир, то абад бошаду ҳамеша дар рӯзҳои хурсандиашон табрик кардан, дар хизмати ин дӯстон шудан барои мо насиб кунад. Зодрӯз муборак, дӯстигариятон ба чашм нарасад, ҳамеша сиҳат саломат бошед. Раҳмат, саломат бошедон. Майли, хайр. Шумо мераҳмат. Аз ёза мумкин ед? Духтар биё кале, ох, ширин забон. Ана балан мадват. یعنی بچه بدان تاشکند من خوش آمدتان بزرگ فرقش نیست تاجیک میاز بگان. کجا شما بیا کله، آخ شیرین زبان. انا بالن متوده تاجیک چگه پروده یا کجا کجا ده باشم نقد پروده. السلام خوش آمده نغز میکن سلامتت کی بازن آمده ای بچه خوش آمدت السلام خوش آمدت نغز میکن سلامتت کی بازن آمدت ای بچه خوش آمدت دیلم بزن بابا ای جانم بزن بابا ای بی دیلم بزن بابا ای بی جانم بزن بابا ای جون جون بابا ای بی لحظان لحظان بابا ای جون جون بابا دیلم بزن بابا ای جانم بزن بابا ای دیلم بزن بابا ای جانم بزن بابا لحظان لحظان بابا جون جون بابا لحظان لحظان بابا شده. آدمو خرافت است.